салому дуруди бепоён. Ассалому алайкум ба ҳар яку як шумо ҳамватанони азиз. имрӯза навори мо бисёр навори муҳим дар бораи симкортҳо ва дар бораи вориди Россия шудан дар оянда. Чӣ дигаргуниҳо ба қонунгузориҳои Россия дохил карда шуд. Ман дер видео карда истодам, барое ки ман вақт надорам ки видеоҳои бекоре ба маълумоти шумо расонам. Барои ҳамин вақте ки ягон чизи даркорӣ мешавад, эксени мешавад, ба маълумоти шумо расондан ба ҳаракат мекунам. барои ҳамин ҳатман ба шабакаи мо YouTube обуна шавед ва ба шабакаи мо Telegram Qonun RF. шабакаи Telegram-ро силкаашро дар ҳамин навор дар якум комментария мегузорам. Метавонед ки дар омада обуна шавед ва дар он ҷо беш аз 2000 нафар байни худ саволу ҷавоб мекунанд. Аз қонунгузориҳо, аз мушкилиҳои сарашон омадагӣ нақл мекунанд барои якдигар ва якдигарро бохабар мекунанд, якдигарро дастгирӣ мекунанд. Ҳамчун дастгирии муҳоҷирон байни ҳамдигар. барои ҳамин ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед. Якум хабар. А 1 июн 10 рӯз вақт мондааст. Симкартҳое ки дар номи шаҳрвандои хориҷӣ ҳасту то ҳол рафта биометрия додагӣ нестед, симкартҳои шумо бекор карда мешавад. Яъне ки алоқа қатъ мешавад ба сабабе ки шумо биометрия надодаед. ва шаҳрвандои хориҷӣ ба номашон бояд ки аз 10 симкорт зиёд надошта бошанд. биометрия ин чист? бисёриҳо ба ин чизи фаҳмо нест. ман ба забони тоҷик карда мефаҳмам. Биометрия ин он чиз аст ки шумо изи ангушти худро медиҳед рафта ва шуморо расм мегиранд. ҳамин чиза биометрии чист ки данни мегӯяд. ҳамин чиз агар шумо накунед, симкортҳои шумо блок карда мешавад то 1 июн. барои ин чизро кардан чӣ бояд кард? шумо бояд ки ба МФЦ муроҷиат кунед. снилсатон бояд бошад ё снилсро худашон кушода медиҳанд. ба шумо аккаунти госуслуга мекушанд, яъне ки кабинети госуслуга. вақте ки шумо госуслугаро кушодед, баъд рафта салони связи ҳамон МТС бошад, Билайн бошад ё Мегафон бошад, изи ангушти худро метиҳед, шуморо расм мегиранд ва симкортаи шумо блок намешавад. мумкин дар худи ҳамон МФЦ ҳам ҳамин чизро гиранд, яъне ки изи ангушту расм. муроҷиат мекунед дар МФЦ ва шумо маълумоти пурраро медиҳанд. 10 рӯз вақт мондааст. агар давоми 10 рӯз ба ин кор накунед, симкартаи шумо бекор карда мешавад ва на интернет мешавад, на ба ягон ҷо телефон карда мешавад. фақат дахл дорад ба шаҳрвандои Тоҷикистон, Ӯзбекистон, давлатҳое ки безвизовии страны, одамое ки патент кати кор мекунанд, ҳамашон бояд ҳамин корро кунанд. он чизе ки шумо дар ФМС додагӣ ҳастед, дар сахр ва изи ангушту расм баъд дигар чиз аст. ҳамина имина бо ҳамин хел чиза шумо бояд ки ба МФЦ рафта ё ба салон связ рафта ё ба Сбербанку дигар банкҳо рафта диҳед ки бе ин симкартатон бекор карда мешавад. дуюм хабар. аз 3 моҳи дигар, аз 3 июни 2025 қонуни нав ба кор шурӯъ мекунад. ҳамчун тестиви режим, яъне ки ина ҳозир ино тафтиш карда истоданд, мешавад ҳамин кор ё намешавад. аз 3 июни 2025 ҳар як шаҳрванди хориҷие ки дохили Россия шудан мехоҳад, бояд ки 3 рӯз пеш аз омаданаш аккаунти госуслуга кушода, суратҳои худро дар ҳамон ҷо гузошта, маълумотҳо дар бораи худ дар ҳамон ҷо гузошта, ба воситаи госуслуга QR код гирад. QR кодаш ҳамин хел чизи чоркунҷае ки ба сканировать карда мешавад. ҳамин QR кода чӣ хел карда мегирад, ки гирифта метавонад. вақте ки шумо дохили Россия шудани ҳастед, ҳозир мебиёед дар аэропортҳои ҳамон Москваи дигар шаҳрҳо омада 3 соату 4 соату 5 соату 8 соату 1 сутка хом мерид ҳама аэропорт. барои ҳамин кор тезтар шуданаш шумо госуслугаро мекушоед ва заявление равон мекунед ки шумо шаҳрванди Тоҷикистон фалончи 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 фалон числа дохили Россия мешед, шаҳраша менависед ва ба шумо давоми 1 сутка ҷавоб мебиёд. шумо дохили Россия шуда метавонед ё наметавонед. агар шумо дохили Россия шуда метавонед, ба шумо QR код дода мешавад. агар шумо омада натавонед, ба шумо QR код дода намешавад. ин чиз за як тарафаш хуб шуд ки аз ҳамин корҳои очиратое ки дар аэропорт будагӣ худо моро озод мекунад. барои ҳамин ҳатман то 3 июни 2025 госуслугаи шумо бояд бошад. агар шахсое ки дар ҳудуди Российская Федератсия падару модаратон, хоҳару додаратон ҳасту, ягон кас касал шуд, бемор шуд, шумо бояд ки ҳамин рӯз парида равед. шумо бояд ки 4 соат омаданатон пеш ба госуслуга муроҷиат кунеду QR код гиред. ва то омаданатон Россия ба шумо тафтиш мекунад, ба вақти шумо бисёр намегирад. ин кор ҳатмӣ аст, қонунӣ аз 3 июн ба кор медорад. қонун дар бораи симкарта аз 1 июн
ва бояд ки шумо набояд аз 10 симкорт дар номи худ зиёд дошта бошед. аллоҳи меҳрубон ҳамотон нигаҳбон бошад. наворҳои навро интизор шавед.